аз куҷо оғоз мекунем? Барои мисол, агар дар оғози мавсим дар суҳбатҳои алоҳида, дар суҳбатҳо бо мухлисони телевизиони варзиш, ҳангоме ки аз мо пурсон мешаванд, ҳамеша як пешгоҳии худро баён мекунем. Барои мисол, ман дар пешгоҳии худам нодуруст баромадам дар мавсими кунунӣ, чун ки ман Ливерпул ва Реалро гуфта будам ки ду дастаи фаворит ҳастанд. Умуман дар пешгоҳии худам имсол ман дар бисёр ҷо нодуруст баромадам. Чемпиони Италияро надонистам. Ягона пешгоҳии дурусти ман фақат Барселона қаҳрамони Испания буд. Хуб, шумо кадом дастаро интизор будед ва умуман ҳамин дастаро то финал интизор будед ё на? Ва кадом, агар ба сетка назар бинозем, роҳи кадом даста инҷо мушкилтар буд то ба финал рафтан? акнун дар мавриди тахминҳо агар пеш аз ҳама ҳарф занем, тахминҳои аксарият ба фикри ман дар ҳамин мавсим нодуруст баромаданд. На танҳо коршиносони футболи кишвари мо, балки худи Аврупову ҷаҳонро ҳам дар маҷмӯъ бигирем, чунки аввали мавсимро агар мо ба эътибор бигирем, пеш аз ҳама формати нави мусобиқа буд ва барои мисол ПСЖ яке аз дастаҳое буд ки бениҳоят заиф дар марҳилаи умумии мусобиқа иштирок кард ва ҳамон пирӯзии муқобили Манчестер Сити агар намешуд, оло дар гумон буд ки ПСЖ ба марҳилаи гӯем 1/16 ниҳоӣ мебарад ё не, бале, ба марҳилаи гузаришӣ. Ва баъд аз ин аммо як чизро бояд эътироф кунем ки ПСЖ ягона дастае ҳаст дар ҳамин мавсим ки оҳиста оҳиста, махсусан аз ҳамин давраи гӯем моҳҳои декабр ин тараф, аз январ махсусан зиёдтар, онҳо давра ба давра беҳтар шуда истоданд. Интер албатта аз аввал хуб буд дар мусобиқа, чунки дастае буд ки ҳамагӣ як гол сар дод ва дар 8 гунаи аввал мавқеи устувор дошт, ҳатто зидди Манчестер Сити дар марҳилаи умумии гурӯҳи ҳунарномаи бисёр арзанда доштанд. Ва Интерро нисбатан пешгӯӣ кардан шояд мумкин буд аз ҳисоби оне ки устувор аст, 2 сол пештар аз ин то финал баромада буд. Аммо дар бораи ПСЖ ман фикр мекунам ки ҳамон бозиҳои хубе ки зидди Ливерпул махсусан буд, баъдан бисёриҳоро мутмаин кард ки метавонад ин даста ба финал роҳи худро ҳамвор кунад. хуб, читаре ки Парвиз гуфт, аслан он дастаҳое ки одатан муддаёни асосӣ буданд барои қаҳрамон гаштан дар мусобиқа, аксарият онҳоро мо пешгӯӣ мекардем. Ҳатто худи Манчестер Ситиро дар аввали мавсим албатта мегуфтем ки шояд имсол дар Лигаи Чемпионҳо яке аз дастаҳои пурқувваттарин хоҳад буд, вале дидем ки чӣ гуна буҳрони бузург барои ин даста пеш омад. Реал Мадрид ҳамин гуна ки аз дастаи Арсенал баъдан шикаст хӯрд ва умуман он чӣ ки ин мавсим рух дод, бисёре аз анъанаҳои Лигаи Чемпионҳоро шикаст. Шояд таъсири формати нави Лигаи Чемпионҳо буд, шояд таъсири омилҳои дигар буд, шояд кори мураббиён махсусан дар дастаҳои дигар ба фарқ аз муддаёни ҳамасола барои мисол Реал Мадрид, Ливерпул, Манчестер Сити, Бавария, кори мураббиён нисбат ба ин дастаҳо хубтар буд, ё ин ки бар зидди хуб нақшаҳои онҳо кор карданд ва тавонистанд ки муваффақ шаванд. Вале дар умум бисёр як мавсими ҷолиб шуд ва воқеан агар дар ҳама мусобиқаҳо ҳамин гуна шавад ки ҳар сол як даста не, ҳар сол масалан 2 даста не, балки дастаҳои дигар ҳам имкон ёбанд барои ба финал баромадан ва ин ҷолибияти футболро бештар мекунад. Мо дар чунин ҳолатҳо бештар ба хотир меорем 2 сола пештар дар футболро ки чӣ гуна рақобат байни ҳама дастаҳо буд. Ҳама дастаҳо имкон доштанд ки барои ҷоиза мубориза баранд. Бале, умуман ҳамин анъанае ки дар Лигаи Чемпионҳо баъд аз формати ивазшудаи соли 1992 буд, яъне ягон даста пайдар ҳам ғалаба намекард, ҳамин чизро Реал нуқта гузошт. Вале оҳиста-оҳиста баъдан мо дидем ки ҳамин чиз ба як анъанаи хоси худи бошгоҳи шоҳона табдил ёфт ва аз нав боз ҳам ҳамин гуна эҳсосот ҳаст ки дигар ҳар мавсим мумкин аст қаҳрамон иваз шавад, чунки шумораи бозиҳо зиёд шуда истодаанд, баъзе дастаҳо бо дар назар дошти мусобиқоти дохилии худ қурбон мекунанд баъзе мусобиқои дигарро ва мебинем дар натиҷа чунин ҳолатҳо ба миён меоянд. Дар мавриди роҳи тай карда ҳам то финал агар мухтасар гӯем, барои мисол аз нигоҳи ном бигирем, Бавария ва Барселонаро шикаст дода ба финал баромадани дастаи Интер, фикр мекунам шукӯҳ азоматаш баландтар аст. Ман албатта эҳтиром қоил ҳастам ба Арсенал, ба Астон Вилла, аммо бояд эътироф кунем ки дар маҷмӯъ 5 соли охирро бигирем, ин дастаҳо нисбатан албатта чӣ аз нигоҳи бозӣ, чӣ аз нигоҳи натиҷаҳо дар қиёс бо 2 ҳарифи дигари дастаи албатта Интер нестанд, аммо Ливерпулро шикаст додан ҳам дар даври 8 ниҳоӣ аз сӯи Пари Сен-Жермен як қаҳрамонӣ калон буд. Бале, умуман ПСЖ аз сари роҳи худ дастаҳои Премер-лигаи Англияро дур кард. Хуб, ҳам Астон Вилла, ҳам Ливерпул, ҳам Арсенал ва роҳи худро то ба финал ҳамвор намуд. Аз ин тараф ҳам албатта дастаи Интер таври Парвиз ишора кард бо дастаҳои воқеан зубдаи европоӣ бар сари оқибат ворид гардид ва роҳи худро то ба ҳамин марҳила ҳамвор кард. Хуб, дар бораи формати нави Лигаи Чемпионҳо инҷо суҳбат рафт.
бале бозиҳо бисёртар шуданд, бозиҳои топ бисёртар шуданд ва мо шумораи онҳоро худ мушоҳида кардем ва натиҷаи онро дар мавсими кунунӣ дидем. Вале шумо андеша намекунед ки беҳтар шудани мусобиқаи Лига Чемпионҳо ва сатҳи он ба мусобиқаи дигар, яъне ба Лига Аврупо таъсири бад расонд. Дар назар дорам оне ки дастаҳои сеюм акнун ба Лига Аврупо намераванд ва сатҳи ин мусобиқа албатта ба қадру манзалати он, ба сатҳи бозиҳо, ба сифати бозиҳо таъсири бади худро расонд. Хуб, кӯтоҳ танҳо андешаи шумо барои ман хеле инҷо гӯем ки аҷиб аст. Дар ин маврид чӣ назар доред? ҳоло мавсими якум аст, дар ин бора зиёд хулосагирии ҷиддӣ карда намешавад. Ба ҳар ҳол бубинед, солҳои гузашта ҳам дастаҳое ки барои мисол аз Лигаи Чемпионҳо бенасиб мешуданд, яъне ҷои сеюмро дар гурӯҳ мегирифтанду ба Лигаи Аврупо мерафтанд, на ҳамаи онҳо дар охир комёб мешуданд ва на ҳамеша ин чиз гӯем як аксиома буд ки даста ҳатман вақте аз дар гурӯҳ онҷо комёб мешавад. Барои ҳамин ман фикр мекунам ки баръакс инҷо фақат як нофаҳмӣ ин аст ки чаро 32 даста неву 36 даста барои мисол беҳтар мешуд ҳамон 32 даста иштирок кунанд дар марҳилаи умумӣ ва 16 даста бароянд ва як-якбора аз ҳаштякфинал оғоз шавад. Ин ки боз 8 дастаи дигар илова мешаваду 24 даста мебароянд ва 8 дастаи аввал бидуни иштирок дар даври гузаришӣ ё даври як 16-ниҳоӣ як муддати тӯлонӣ истироҳат доранду 16 дастаи баъдӣ байни ҳам рақобат мекунанд. Ин фикр мекунам барои ҳамон гурӯҳи дастаҳо мушкилии иловагӣ эҷод кард. Барои мисол Ливерпул бубинед ба чӣ гуна ҳолат гирифтор шуд. Онҳо дар марҳилаи умумӣ аз ҳама беҳтар буданд, аммо омадан дар ин марҳила бо Пари Сен-Жермен рӯбарӯ шуданд ки албатта ПСЖ дар ҳоли авҷи худ буд ва натиҷаро дидем ки дастаи якуми марҳилаи умумӣ аллакай дар ҳашакниҳои инҷо албатта гӯем ки шояд фоидааш барои УЕФА бисёртар бошад, яъне шумораи бозиҳо бештари бозиҳо маънои маблағи бисёртарро дорад. Бале ба хотири фоида ва манфиати асосан молиявӣ фикр мекунам ин чиз фикр карда шуд ки шумораи бозиҳо зиёд шавад. Ҳатто барои дастаҳое ки аз марҳилаи плей-офф, яъне аз даври 16-ниҳои рақобатҳоро шурӯъ мекунанд, пас аз марҳилаи умумӣ 4 бозӣ зиёд мешавад. Дар умум пештар агар дастаҳо 6 бозӣ мекарданд дар марҳилаи гурӯҳӣ, ҳоло дар марҳилаи умумӣ 8 бозӣ мекунанд. Ду бозии дигар дар даври 16-ниҳоӣ кунанд, агар 10 бозӣ мешавад аллакай то даври 8-ниҳоӣ. шумораи зиёди бозиҳо фикр мекунам ҷалби бинандагонро бештар мекунад аз як тараф, аз тарафи дигар хуб даромади молӣ барои УЕФА зиёд мешавад ва умуман солҳои охир мо эътирози ҳам футболбозон, ҳам собиқ бозингаронро, ҳам бозингарони кунунӣ, ҳам мураббиёнро зиёд мешунавем ки мегӯянд на ФИФА, на УЕФА, на дигар созмонҳо умуман ба фикри футболбозон, ҳолати ҷисмонии онҳо нестанд. Фақат ба фикри инанд ки як мусобиқаи нав ташкил кунанд то ин ки маблағи бештаре, яъне ки фоида шавад, ба даст биёяд. Ва мисоли дигар мо метавонем худи ҳамин чемпионати ҷаҳон байни бошгоҳҳоро бигирем ки баъд аз тақрибан як моҳи ҷамъбаст шудани, ҳатто ним моҳи ҷамъбаст шудани чемпионатҳо, аллакай чемпионати ҷаҳон байни бошгоҳҳо шурӯъ мешавад. дастаҳо боз бояд онҷо бозӣ кунанд ва як моҳ истироҳат накарда аллакай мавсими нави футболи оғоз мешавад. Ва як пешниҳоди хуберо ҳам Пике фикр мекунам карда буд ки бояд ки вақти футбол 90 дақиқа не балки 60 дақиқа карда шавад, ба хотире ки мусобиқаҳо аз ҳад зиёд шуда истоданд ва футболбозон ҷисман дигар наметавонанд ҷавобгӯ бошанд барои дар сатҳи баланд дар ин ҳама бозиҳо. Инро астан Флорентино Перес ҳам дар мусобиқаи наве ки ташкил карданӣ буд ва то ташкил карданӣ аст, инро пешниҳод кард ки бояд дақиқаҳо камтар шаванд, чунки диққат бо ин сабаб ба футболи низомо камтар аст, чунки 45 дақиқа барои як қисм ин хеле зиёд аст. мо гуфта метавонем ки акнун баъд аз ин натиҷаое ки ПСЖ дорад ва то финали Лига Чемпионҳоро хат гирифтааст, гуфтан метавонем ки овардани Месси ба ин даста ва ҷо додани ӯ бо Неймар ва Мбаппе, яъне ин ситораҳо ва баъдан Вейналдум омаду Рамосу дигарон, яъне ҳама ин ситораҳоро ҷамъ кардан дар дастаи ПСЖ худ як иштибоҳ буд. аввалан инҷо ман дар идомаи гуфтаҳои Парвиз мехостам қайд кунам ки на танҳо хатти ҳуҷуми дастаи ПСЖ таъсири хуби худро расон барои бозӣ. Дар умум нимҳиматгарони ин дастаро бубинед ки чӣ гуна бозиҳои хуб нишон медиҳанд. худи Руис ки ба як нимҳиматгари топ табдил ёфт дар ин даста дар замони роҳбарии Энрике ва хуб Витинья ва дигар бозингароне ки ҳастанд ва хатти дифои даста ҳам воқеан хуб бозӣ мекунад. нақши асосиро махсусан мо дар чанд бозии охир дидем ки дар дастаи ПСЖ дарвозабон бозӣ кард, махсусан бар муқобили Ливерпул дар он шабу рӯзое ки бар муқобили Арсенал бар муқобили Арсенал албатта худи дастаи Астон Вилла ҳам ҳамин гуна буд, яъне дар он марҳилае ки дастаи ПСЖ аз як ҳолати начандон яъне ки фаҳмо ба ҳолати беҳтар меомад, нақши хатти дифоъ ва дарвозабон низ хеле калон буд. ва дар мавриди хуб саволи баъдӣ
چی بود سوال بعدی؟ مسی و نیمار. آوردن استوره درباره آوردن درباره مسی هم نمیره، عموما استوره ها. در اینجا با فکر شما راضی شدن نمیتوانم که این اشتباه بود. البته اونجا یک نفر در کار بود. من این سوال با شما بود. بله، من با این راضی شدن نمیتوانم که این اشتباه بود، به خاطر که پیش از همه برای دسته PSG که مبلغ خیلی کلان داشت، ابرو، اعتبار و توجه جهانی فوتبال خیلی مهم بود و با این خاطر اومدن استوره ها یک اندازه، البته پورا 100% نه، بلکه یک اندازه به این کمک کرد که توجه جهانی فوتبال طرف دسته PSG شد. شروع از همان زمانی که بکخم، لاویزی، ابراهیموویچ و دیگر بازیگران بعداً کاوانی در این دسته بازی میکردن، از همان زمان این استراتژی ادامه یافت تا اون دمی که بعداً مسی رو به پول گرفتن، راموس به پول رفت، اگر اشتباه نکنم با این دسته خلاصا نیمار رو 200 چند میلیون خریداری کردن، خودی کلیان مباپه رو 180 میلیون یورو خریداری کردن از این 18 سالگیش اگر خطا نکنم از موناکو. بله، این ستاره ها رو آوردن. شروع از موسم های تقریبا 2011-12 به این طرف شروع شد. نفوذ و ابرو، اعتبار و توجه طرف این دسته شدن، این واقعا خیلی مهم بود برای دسته PSG. همین کار رو رهبریت دسته شیخان عرب توانستن کرده و بعدا نفری درکاری و نفری خیلی درست رو آنها انتخاب کردن به حیث سرمربی لوئیس انریکه رو که او یک نفرانی که به این دسته ضرر میرسون اونها رو جواب داد، در حالی که این دسته علاقه ابرو داشت، این دسته علاقه مخلصانی زیاد داشت و در این حال ببینید که نتیجه های اخیری کاری سرمربی لوئیس انریکه به چی آورده رسون، با چند بچه جوان علاقه این دسته در فینال است. اما فکر ندارید که عذر پاریس، فکر ندارید که برعکس این گفتایی که اینو میدیم گفت، برعکس آوردن استوره، اومدن استوره، یعنی وینالدوم اونجا به پول اومد، راموس اومد، خب مسی اومد، برعکس استوره خیلی زیاد شدن، نتیجه ها بسیار هم ضعیف بودن و برعکس قدر و گویم که همون منزلت PSG برعکس کوستا گردید. نمیدونید یک چیز است که مخلصان در مجموع اگر بگیریم چیزی سنئی رو دوست نمیدارن. برای چی مسی برای طرفداران یا مخلصان بارسلونا عزیز است؟ برای اون که او در بارسلونا بزرگ شد و همون دوره اوج شکوفایی او در بارسلونا بود و بارسلونا هم گویم بهترین دسته دنیا در همون دوره بود و خود مسی هم بهترین فوتبال باز بود. یا اینکه خود کریستیانو رونالدو هم با وجود اون که در منچستر یونایتد البته درجه بلند داشت اما با اوج خود در ریال رسید و مخلصان ریال البته احترام زیاد دارن. با اینکه گویم 2-3 سال در یوونتوس بازی کرد و حالا در النصر بازی میکنند، این یک نوع مخلصانی هستند که قسما سنئی هستند. اونها از روی همون مهر و محبتی که قبلا به این فوتبال بازی داشتن با دسته نوی او مخلصی میکنند. اما اصلا بگیریم اونها به واسطه مخلصان انفرادی همون نفر هستند. من از این جهت واقعا اعتراف باید کنم که عین زمان چنین به نظر میرسد که مخلصان حقیقی PSG زیادتر شده ایستادند. برای مثال همین موسم رقابت در لیگ چمپیون ها ثابتگر این است که چندین نفر به واسطه کودکان و نورسانی که نو فوتبال رو تماشا میکنند یا که چند سال اخیر میدیدن، آنها به واسطه اکنون عاشق PSG میشوند و یک دسته در قلب آنها جا میگیرد که به واسطه مخلصی میکنند. از این جهت من فکر میکنم استراتژی PSG برای همون دوره که در اول خواستن با این راه پیش روند شاید نادرست نبود، اما اون راهی که اونها انتخاب کردن سرانجام خودشون فهمیدن که با این راه کامیاب نمیشن و نتیجه بزرگ به دست نمیاد. حتی اگر در همون فینال 2020 هم زیدی باواریا کامیاب میشدن، این یک نوع غلبه بله مانند با همون پیروزی میشد که تصادفی شده است. گویا خریدن. بله، تصادفی شده است. اما حالا PSG ببینید چگونه چهره ها دارد که بیشتری از اونها به واسطه دست پروران این تیم هستند یا اینکه نفرانی هستند که طول سالیان زیاد صادق موندن به همین تیم، مثل مارکینیوس که با وجود سختی های زیاد در همین 11 سال اخیر از دست نرفت و یک پیشوای حقیقی برای دسته پاریس سن ژرمن. یعنی این یک PSG است که سنئی نیست، ساخته شده نیست، یک PSG است که می‌بینید که PSG واقعا طبیعی است، حقیقی است. می‌بینید که برای مثال PSG است و با همین چیز دسته رو میشه شناخت. یک نفر مخصوصی نیست که برای اون دسته رو باید دوست داشت، خود رو مجبور کرده PSG رو برای مسی یگانه خطایی که دسته PSG داشت از نگاه من همین بود که کلیان مباپه رو آنها از حد زیاد ارکه کردند. کلیان مباپه رو آوردند، او رو حتی عنوان بهترین بازیگر رو دادند خودشون، هرچند هیچ گاه اثبات کرده نتوانست که او همچون یک فوتبال بازی بهترین است در دنیا، ولی حتی با او امکان دادند که در دسته برای قرارهای مهمترین رو برآوردن از او تاثیرگذار باشد. این چیز به واسطه به نتیجه‌های نهایی، به نتیجه‌های بزرگ برای دسته PSG تاثیر بسیار بد رساند. و یک چیز دیگر همینجا هست، معذرت گلروز، دی ماریا فوتبالبازی بود که ببینید در منتخب ارژانتین در همون فینال ها نقش بسیار کلیدی داشت، اما
бисёри одамо уро гӯем ба хотир овардан намехоҳанд ё ин ки нақши уро чандон бузург ба эътибор намедиҳанд ё ин ки дар давраи дар Реал Мадрид буданаш ҳам дар ҳамон финали 2014 барои мисол корҳои асосиро ӯ карда буд, ҳарчанд ҷоизаҳо ба номи дигарон баъдан навишта шуд. Яъне мехостам бигӯям ки дар 2020 наздик буд ки Ди Мария ҳамин корро бо Неймару хуб Мбаппе дар Пари Сен-Жермен ҳам анҷом диҳад, нақши бисёрро ӯ бозаду ҷоизаҳоро ин ду нафар соҳиб шаванд, аммо ин тавр нашуд. ва Иномдин ҳамин тавр мегузарем мо ба дастаи Интер, чун аллакай Парвиз баъд аз ҳама таҳлилҳое ки дар бораи ПСЖ кард, худ оҳиста оҳиста ба Интер гузашт ва мо ҳам мегузарем ба дастаи Интер. Дастаи мазкур дар мавсими кунунӣ воқеан ҳам он бозие ки нишон дод, шумо розӣ шуда метавонед ки беҳтарин бозӣ дар мавсими кунунӣ Лигаи Чемпионҳо ин рақобати Интер ва Барселона буд, ё ягон бозӣ аз ин беҳтар буд? Не, фикр мекунам аз ҳама ҷолибтарин рақобат ва таъсирбахштарин рақобат фикр мекунам маҳз бозии дастаҳои Интеру Барселона буд, чӣ бозии аввали онҳо, чӣ бозии дуюми онҳо. Албатта махсусан бозии дуюм андак боз ҳам сатҳи баландтар дошт нисбат ба бозии аввал ва ҳар ду дастаҳо ҳам арзанда буданд барои ба финал рафтан. Хуб, таъсири хеле калони дарвозабони дастаи Интер ҳам дар ҳамин марҳила бениҳоят назаррас буд. Ян Зомер дар ҳақиқат корҳоеро кард ки фикр мекунам чандин шабу рӯз ҳамеша дар пеши чашми мухлисони Барселона ин тараф он тараф ҳамон париданҳои ӯ меомад. Мухлисони Барселона имшаб 90% тарафдорӣ мекунанд дастаи Пари Сен-Жерменро, ба хотире ки Интер дастаи онҳоро шикаст дод ва нагузошт ки то ба финал биравад. Ва аммо нафарони дигар фикр мекунам тарафдории дастаи Интерро хоҳанд кард. Ҳамин гуна ҳолат аст. Яъне ки аксар мухлисони футбол дар олам ки ё Реал Мадрид ё Барселонаро мухлисӣ мекунанд, ба ғайр аз мухлисони Интеру ПСЖ имшаб ба ду гурӯҳ тақсим мешаванд. Як қисм ПСЖ ва як қисм дигар Интерро мухлисӣ. Умуман барои мисол нигоҳ кун Парвиз, аз як тараф мо ПСЖро мегирем, аз тарафи дигар, аз тарафи дигари мизон мо Интерро мемонем ва коршиносона акнун метавонем ҳамин дастаро ба ҳамдигар биёрем ва кадом дастаро метавонем инҷо мо фаворит шуморем ва барои чӣ? Ман пеш аз ворид шудан ба барнома ман таҳлилҳое ки хондам аксаран андаке имкониятҳои ПСЖро зиёдтар ва болотар баҳо дода истоданд. Яъне эҳтимоли он ки ПСЖ бори аввал комёб мешаваду формати нави мусобиқаи Лигаи Чемпионҳо бо як дастаи нави ғолиб дар ин мусобиқа зуҳур мекунад ҳаст. Аммо аз сӯи дигар бигирем, Интер бо он корҳое ки дар солҳои охир роҳбарияти ин тим ва мураббии ин тим анҷом дод, ман фикр мекунам аз ПСЖ ягон зарра камӣ надорад барои қаҳрамонӣ. Хуб, акнун хеле кӯтоҳ, чун вақти мо ба анҷом расид, хеле кӯтоҳ кадом даста Лигаи Чемпионҳоро мегирад? Ман барои мисол мегӯям ПСЖ. Хуб, ман дар байн мондам ба фикрам гуфт, вале ман нафаҳмидам ки ПСЖ гуфт ё Интер ҳар дастаро як хел баҳо дод Париз. шояд экстратаймро пешгӯӣ мекунад. Не, экстратайм ам бошад дар ниҳояти кор якро интихоб кардан. Ман албатта 100% ё ин ки намегӯям имконияти кадоме зиёдтар, шояд бо дар назар дошти ҳамин корҳои солҳои охире ки дошт Интер ғалаба кунад, чунки ПСЖ ҳайати ҷавонтар ва солҳои оянда мумкин боз шонсҳои онҳо пайдо мешавад. Манам инҷо дастаи Интерро пеш аз ҳама бо эҳтимоли зиёд мегӯям ки ба қаҳрамонӣ мерасад ва сабабаш ҳам барои ҳамаи мо шумо маълум аст. ин ки ин даста ин мавсим ҳама чиро аз даст дод, ҳама чиро бохт ва фақат ҳамин як ҷоиза, ҳамин як мусобиқа мондааст ва чӣ беҳтар аз Лигаи Чемпионҳо. Албатта онҳо кӯшиш мекунанд ки ин ҷоизаро ба даст биёранд. Аммо агар Пари Сен-Жермен ҳам ки ғалаба кунад, фикр мекунам ман шод хоҳам буд, ба хотире ки онҷо бозингарони тозатӯлое ҳастанд ки метавонанд аллакай ному шӯҳрати бисёр бузурге дар футбол касб кунанд ва ин ояндаи футболро бозам дурахшонтар мекунад. Хуб, ташаккури зиёд ба шумо. Шуморо ҷавоб медиҳем. Меравед барои шӯраи Лигаи Чемпионҳо. Дӯстони арҷманд, ман Гулрӯз Хунарзада будам, ҳамроҳ бо ман Иномдин Аҳмадзод ва Парвизи Маҳмадамин буданд, ки айни замон мераванд барои шарҳи бозии финали Лигаи Қаҳрамонон ва баъд аз бозӣ мо боз дар ҳамин студия дар барномаи Авропа Афрӯз хоҳем буд. Хайрхош намекунем, баъд аз бозӣ бо ҳам хоҳем буд.